дастаҳои наврасони Тоҷикистон ва Қирғизистон дар доираи рақобатҳои ҷоми Кафа дар рӯзи сеюм баргузор мешавад. Ин охирин бозии рӯз аст ки ҳоло миёни ин дастаҳо сурат хоҳад гирифт. Аз ин пештар дар як бозии бисёр ҳам муҳим ба таври ҳангомавӣ наврасони Афғонистон бо ҳисоби 2-1 бар Эрон дастболо шуд ва ҳамин тавр мавқеи худро дар садри ҷадвали мусобиқа баъд аз дастаи мунтахаби наврасони Узбекистон баробар кард. 6 имтиёзи ин дастаҳо доранд ва акнун Тоҷикистон як зина поёнтар меравад дар зинаи сеюм бо 3 имтиёз ва дар сурати пирӯзии имрӯз боз дастаи наврасони мо метавонад дар баробари дастаҳои муваффақи гурӯҳ талош варзад. Ба футболбозони навраси кишвар дар бозии имрӯза барор мехоҳем ва мунтазири пирӯзӣ аз онҳо ҳастем ва бовар дорем ки имшаб мо шуморо дастаи наврасони Тоҷикистон хушҳол хоҳанд кард. Ва суриди миллии Қирғизистон ва Тоҷикистон садо медиҳад. Баъдан боз мо дар мавриди ҳайти дастаҳо ба шумо гуфта мегузарем. инак бармегардем боз ҳам ба шурӯи рақобати дастаҳои наврасони Тоҷикистон ва Қирғизистон дар рӯзи сеюми баргузории мусобиқаи ҷоми Кафа миёни дастаҳои наврасони 17 сола ки боз ҳам Тоҷикистон мизбони ин рақобатҳо аст. умуман Тоҷикистон шаҳри Душанбе, шаҳри Ҳисор вақтҳои охир муҳимтарин бозиҳои ин созмони бонуфузи қораиро мизбонӣ мекунад ва албатта бо ин ки ҳамин ҳоло дастаи наврасони мо дар чанде аз ин мусобиқаҳо муваффақ намешавад, вале ба ҳар сурат мо нишон медиҳем ки имкони мизбонӣ кардани чунин мусобиқаҳоро дорем. Хуб, имрӯз дар асл назар ба бозие ки бо дастаи Афғонистон рӯзи 21 август дастаи мо анҷом дод, ҳадафҳо куллан дигар ҳастанд. Бубинед, тими мо Афғонистонро мағлуб кард, Афғонистон бошад бар Эрон пирӯзӣ ба даст овард ва ҳамчунин онҳо дар даври аввал рӯзи 20 август бар Қирғизистон ҳам пирӯзӣ ба даст оварда буданд. Бо ҳисоби 3-0 онҳо Қирғизистонро шикаст доданд ва мо бошем 3-1 бар тими Афғонистон дастболо шудем. Ва ҳоло имкон дорем ки шуморо бо ҳайти даста ошно кунем. ҳайти дастаи Тоҷикистон дар бозии имрӯза рақами 16 дарвозабон Раҳимҷон Салимов, рақами 13 Мустафо Ҳасанбеков, капитани даста рақами 3 Самиаллоҳ Давлатов, рақами 4 Садриддин Сатторов, 6 Меҳрубон Ҳусейн, Одилзода, рақами 8 Парвиз Бобоназаров, 12 Ҳайдаршо Ҳайдарбеков, 13 Муҳаммадшамил Ҳасанов, 14 Муҳаммадшамил Ҳасанов, 15 Муҳаммадшамил Ҳасанов, 16 Раҳимҷон Салимов, 17 Раҳимҷон Салимов, 18 Раҳимҷон Салимов, 19 Раҳимҷон Салимов, 20 Раҳимҷон Салимов, 21 Раҳимҷон Салимов, 22 Раҳимҷон Салимов, 23 Раҳимҷон Салимов, 24 Раҳимҷон Салимов, 25 Раҳимҷон Салимов, 26 Раҳимҷон Салимов, 27 Раҳимҷон Салимов, 28 Раҳимҷон Салимов, 29 Раҳимҷон Салимов, 30 Раҳимҷон Салимов, 31 Раҳимҷон Салимов, 32 Раҳимҷон Салимов, 33 Раҳимҷон Салимов, 34 Раҳимҷон Салимов
Худойдодов, рақами 15 Абдуқайюм Фузайлов, рақами 18 Асадбек Мухторов, Махтумов, рақами 20 Давид Махсудов ва рақами 21 Муҳаммад Назриев аст. Бозии имрӯзаро бинандаи азиз довар аз Туркманистон Аслан Гушанов доварӣ мекунад. Палвонов аз Туркманистон ва Авазбек Абдуллоев аз Ӯзбекистон ба ӯ кӯмак мекунанд. Хуб, ҳайти дастаи Қирғизистон дарвозабон рақами 13 Александр Шапакарин, рақами 5 Исҳоқ Нажмуддинов, рақами 3 Шахсултон Ҷумабоев, рақами 4 Эрбол Бакирдинов, рақами 9 Телемат Зориббеков, рақами 10 Амир Эшонбеков, рақами 14 Жанбулот Урмонов, рақами 15 Эрбол Қамчинбеков, рақами 21 Кайрат Катанов, 22 Инанхе, рақами 23 Амантур Исоқов аст. Ин буд ҳайати дастаи Қирғизистон дар бозии имрӯза ва ба ҳар ду албатта даста мо гуфта метавонем ки то як андоза дар бозии имрӯза таваҷҷӯҳ хеле зиёд аст, чунки Қирғизистон дар ду бозии аввали худ ба шикаст мувоҷеҳ шуд. Онҳо имрӯз бо як ангезаи хеле баланд ворди рақобат мешаванд. Онҳо аз Афғонистон бо ҳисоби 3-0, аз тими Ӯзбекистон бо ҳисоби 2-0 мағлуб шуданд ва акнун агар дар муқобили Тоҷикистон ҳам имрӯз мағлуб шаванд, фикр мекунам барои ҷоизаҳо талош карданашон то як андоза хуб нахоҳад буд. Нобаст аз он ки дар пеш бо Эрон рақобат доранд дар даври чаҳоруми мусобиқа рӯзи 25 август. Хуб, дастаи наврасони Тоҷикистонро яке аз мураббиёни футболи наврасони кишварамон Далер Қаёсов роҳбарӣ мекунад ва ба ӯ мураббиёни дигари навраси кишварамон кӯмак мерасонанд. Албатта инҳо Азамат Шодиев ва Тоҷиддин Мираков, ҳамчунин Абдулҳамид Салимов, инҳо мураббиёне ҳастанд ки ба сармураббии дастаи наврасони Тоҷикистон кӯмак менамоянд. Хуб, дастаи Қирғизистонро Игор Никитин мураббигӣ мекунад, мураббии ин кишвар ва ба ӯ ҳам 2 нафар кӯмак мекунад дар сетоди мураббиёни дастаи наврасони Қирғизистон. Хуб, ҳоло аввалин кӯшиш аз сӯи футболбозони дастаи наврасони Қирғизистон буд, аммо бозингарони мо тавонистанд муваффақ шаванд ва вазъияти ба амал омадаро рафъ кунанд дар оғози рақобат. Хуб, ин ҳайат, яъне дастаи наврасони Тоҷикистон соли оянда дар бозиҳои интихоби ҷоми Осиё иштирок хоҳанд кард ва мо мутмаин ҳастем ки дастаи наврасони Тоҷикистон дар бозиҳои интихобии ҷоми Осиё сарбаландона метавонанд баромад кунанд ва шарафи футболи моро дифоъ кунанд. Ёдовар мешавем ки бозиҳои интихоби ҷоми Осиё миёни бозингарони 17 сола соли оянда баргузор хоҳад шуд. Соли 2025 худи марҳилаи ниҳоии мусобиқа баргузор мешавад ва ҳамчунин онҷо боз рохат ба ҷоми ҷаҳонии футбол байни наврасон миёни дастаҳо баргузор хоҳад шуд ва мо мутмаин ҳастем ки ин даста, яъне дастаи наврасони Тоҷикистон метавонад натиҷаи хуб нишон бидиҳад. Имсол аслан дастаи дигари наврасони мо, аслан футболбозони зери 17 солаи кишвар дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё баромадии хуб нишон дода натавонистанд. Дар гурӯҳ ҳарчанд бо дастаҳои қавӣ Арабистони Саудия, Австралия ва Чин буданд, аммо бо як имтиёз аз гурӯҳ ба даври дигар гузашта натавонистанд. Бози аввал ҳарчанд бо Чин мусовӣ буд, баъдан дар муқобили Арабистони Саудӣ, дар муқобили Австралия бо ҳисоби 1-0 2-0 мо шикаст хӯрдем. Ҳарчанд онҷо барои ба даст овардани пирӯзӣ дастаи наврасони мо хеле ва хеле наздик буданд, имкониятҳои бисёр хуб буданд, аммо дар қисми дуюм бозиро бохтем. Ҳоло як ҳамлаи бисёр хуби футболбозони навраси мо ва довар ишора мекунад ки зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозингарони Тоҷикистон аз канори рости майдон ва ин имкониятро ҳоло мебинем ки чӣ гуна вазъият буд. дарвозабони дастаи Қирғизистон ҳам иштибоҳ кард ва зарбаи кунҷӣ ба ҳар сурат вазъияти стандартӣ метавонад барои мо имконияти хуб ба миён оварад.
имкониете ки бояд аз он хуб истифода бубарем. ҳоло партоб анҷом мешавад, як бозигузори хуб аз сӯи футболбозони мо сурат мегирад. биёед мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна бозингари рақами 12 дастаи мо Ҳайдаршоҳ Худоидулов талош мекунад барои анҷом додани ҳамлаҳо. акнун аксулҳамлаи дастаи Қирғизистонро мебинем ва ҳоло бозингари дастаи Қирғизистон қариб буд бо дарвозабони мо 1-1 барояд, аммо Раҳимҷон Салимов аз дарвоза берун омад ва ин вазъияти хавфнокро дар назди дарвоза бартараф карда тавонист ва дарвозабони дастаи мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзиши шаҳри Душанбе аст ки бисёр таҷрибаи хуб ҳам дорад ва мо бовар дорем ки боз хубтару беҳтар бозӣ карда метавонад ин футболбоз. аслан он ҳайате ки Далел Қаёсов барои иштирок дар ҷоми кафа ҷамъоварӣ кардааст аз тамоми гӯшаву канори мамлакат аст. онҳо як дастае нестанд ки мисли дигар тимҳои мо дар як аслан даста ҷамъоварӣ шуда бошанд. онҳо аз дастаҳои мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзиш, аз ҳайати ҷавонони истиқлол, аз мактаби вардиши захираҳои олимпӣ, аз дастаи наврасони хатлон, аз тими исхата, ҳамчунин аз дастаи моҳир ки намоянда аз ёвон аст, аз тими Орзу шаҳри нав ва боз чанд дастаи дигар ҷалб шуданд. вало як фурсати бисёр хуб барои бозингарони мо, аммо ин зарбае ки иҷро шуд, ҳоло хато рафт. бисёр фурсати хуб буд барои бозингарони мо. фурсате ки ҳоло дошт Муҳаммад Назриев, бозингари дастаи ҷавонони истиқлол, яъне аз ҳайати ҷавонони истиқлол ба тими наврасони кишвар ҷалб шудааст. умуман бояд мактабҳои дигари футболи наврасони кишварамон ҳам бояд бештар талош кунанд ки чунин бозингарони хубро барои шомил шудан ба дастаи наврасон бештар ҷалб намоянд. аслан мураббиён ҳам бояд ҳамеша воқеа бинона ҳунар ва маҳорати бозингарони наврасро дар тамоми гӯшаву канори мамлакат сар карда, аз худи Бадахшону, Хатлону, Суғду, ноҳияи тобеи марказ ки аслан дар баъзе мактабҳои бисёр хуб ҳастанд ва истеъдодҳои хуб ҳам онҷо дарёфт кардан мумкин, бояд ҳамаи онҳоро сарчин кунанд, яъне беҳтаринҳоро ба дастаи наврасон ҷалб кунанд. ҳоло як фурсати бисёр ҳам хуб, аммо то лаҳзаи охирин ба Ҳайдаршоҳ Худоидулов имконият дода нашуд. яке аз бозингари бисёр хуби мо ки ҳамин ҳоло метавонист имконияти хуб ба миён оварад. боз як ҳамлаи дигар аз сӯи бозингарони навраси Тоҷикистон, партоби хеле ҳам баланд ба ҷаримагоҳи Қирғизистон, вале футболбозони навраси қирғиз тӯбро берун карданд. як зарба аз масофаи дур ва ин чандон зарбаи хуб ҳам набуд ки онро бозингарони мо бо гол анҷом диҳанд. тӯбро бои бозингарони Қирғизистон ва акнун мебинем бинандаи азиз ки чӣ гуна бозингарони мо боз ҳам тӯбро аз бозингарони ҳариф мегиранд. аммо довар ишора мекунад, довари туркман, ки хато аз ҷониби футболбозони мо сурат гирифтааст. ҳарчанд яке аз бозингарони мо нимуҳофизатгар Парвиз Бобоназаров аз поя афтид баъд аз бархӯрд бо дифогари дастаи Қирғизистон Шаҳсултон Ҷумабоев, вале зуд аз ҷои худ бармехезад ва бозиро идома хоҳад дод. шояд барои дарвозабон хеле мушкил, аммо Салимов дар зудтарин фурсат тӯбро дошта мегирад ва имконият намедиҳад ба бозингарони дастаи Қирғизистон. боз як фурсати дигар ҳаст барои бозингарони мо аз канори майдон. акнун биёед мутаваҷҷеҳ мешавем ба аут ки бозингарони мо чӣ гуна тӯбро ба бозӣ медароранд ва чӣ гуна ҳамларо анҷом медиҳанд. баъд аз он ки дастаи мо дар нахустин бозии худ муқобили тими Афғонистон пирӯз шуд, имконияти мо дар ин мусобиқа барои ба даст овардани зинаи аввал дар ҷоми кафа муҳайё гардид, зеро аз бозии аввал бисёр чизҳо вобастагӣ дорад. барои ҳамин ҳам мо умед дорем ки имрӯз наврасони Тоҷикистон як бозии хеле хубу хотирмонро
ба намоиш мегузоранд. дар бозии гузашта муқобили Афғонистон голҳои задаи Муҳаммад Назриев ҳамлагар, нимуҳофизатгар Парвиз Бобуназаров, Муҳаммад Назриев 2 гол зад онҷо ғалабаи тими моро таъмин кард. ҳарчанд мо аз дақиқаи аввал бо ҳисоби 1-0 қафо будем, аммо ба бозӣ баргаштанд футболбозони тоҷик ва муваффақ шуданд. ҳоло як вазъияти хавфнок, агар тӯб ба канори майдон мерасид, яъне ба канори чап, барои дарвозабони бениҳоят душвор мешуд, чунки як футболбози дастаи Қирғизистон онҷо омода буд барои анҷом додани ҳамла. ин ҳам Амир Ишонбеков. ҳоло мухлисони зиёд барои тамошои ин бозӣ омаданд ба варзишгоҳи маркази шаҳри Ҳисор ва умед дорем ки имрӯз онҳо аз бозии дастаи наврасонии Тоҷикистон ҳаловат хоҳанд бурд. ҳарчанд дирӯз баъд аз бохти бисёр аламовари хуҷанд мухлисон шояд ҳолаташон чандон хуб нест, вале имрӯз наврасони Тоҷикистон метавонанд дар сурати пирӯзӣ боз ҳоло аҳволи мухлисони футболи кишварро хубтар ҳам кунанд. Назриев тавассути бозингари рақами 4 бозигузорӣ анҷом мешавад. Сатторов буд. ҳоло як зарба аз масофаи дур, вале чандон хавфу хатар барои дарвозабони дастаи Қирғизистон Александр Шапкарин ба миён наомад. агар ба таърихи мусобиқаи ҷоми кафа миёни бозингарони 17 сола таваҷҷӯҳ кунем ки аввалин бор соли 2018 баргузор шуда буд дар Узбекистон ва маҳз дастаи мизбон унвони чемпиониро ба даст овард. онҳо дар финал маҳз Афғонистонро шикаст доданд. тими мо бошад ҳамон сол зинаи сеюмро ба даст овард соли 2018 ва маҳз дастаи мо бар Қирғизистон пирӯзӣ, яъне дар ҳамон рақобат аз Қирғизистон пеш гузашта буд дастаи мо. хуб баъдан соли 2019 мусобиқа як бори дигар баргузор карда шуд. мизбонии он дар Тоҷикистон буд ва тими мо тавониста буд муваффақ шавад баъд аз он ки бо имтиёзи бештар аз Узбекистон пеш гузаштем. ва соли гузашта бошад боз ҳам ин мусобиқа сурат гирифт миёни бозингарони 17 сола, вале Эрон онҷо ғалаба ба даст овард ва дастаи мо танҳо дар зинаи сеюми ҷадвал қарор гирифт. дар умум бояд гуфт ки миёни бозингарони навраси 17 сола дар таърихи баргузори ҳамин мусобиқа ҷоми кафа аз ҳам бештар Узбекистон натиҷаи хубтар дорад, яъне онҳо як дафъа чемпион шуданд, 2 дафъа дар финал шикаст хӯрданд, яъне 2 дафъа медали нуқра доранд. баъдан тими мо месиҳад ки як дафъа чемпион шуд, 2 дафъа медалҳои биринҷиро соҳиб гардид ва баъдан Эрон аст дар ин рӯйхат. ягона дастае ки ҷоизадор нашудааст Қирғизистон ва баъдан Туркманистон, вале Туркманистон ҳамин ҳоло дар ин мусобиқа иштирок надорад, яъне онҳо иштирок накарданд дар мусобиқаи мазкур. ва бори дигар хотиррасон мекунем ки боз як маротибаи дигар мусобиқаи ҷоми кафа миёни бозингарони 15 сола баргузор шуда буд. миёни ҳам 16 сола ки мо ҳоло натиҷаашро барои шумо гуфтам, аслан онҷо миёни 16 солаҳо баргузор шуда буд ва миёни бозингарони 15 сола ҳам солҳои 2017, 18 ва 21 баргузор шуда буд ки 2 дафъа дар Тоҷикистон он баргузор шуд ва дастаи мо танҳо як дафъа соли 2021 дар финал миёни бозингарони 15 сола аз тими Эрон мағлуб гардид ва ҳатто миёни бозингарони 14 сола ҳам сурат гирифта буд. танҳо як маротиба соли гузашта ки тими 14 солаҳои мо дар он рақобат пирӯзӣ ба даст оварданд ва пирӯзӣ бисёр ҳам хуб ва ҳамин бозингарон буданд ки унвони қаҳрамониро ба даст оварданд ки аксари онҳо ҳоло 15 сола ҳастанд. фурсат барои бозингарони мо, вале Партоби Назриевро бармегардонанд бозингарони Қирғизистон. боз ҳамин футболбоз як ҳамлаи хуберо анҷом медиҳад, аммо зарбааш баландтар. ва ман соли гузашта ин бозингароне ки 14 сола буданд тавонистанд дар ҳамин мусобиқа, яъне дар ҷоми кафа миёни бозингарони 14 сола унвони чемпиониро ба даст оваранд. дар 4 бозӣ футболбозони мо 4 пирӯзӣ ба даст оварданд. ғалаба бар дастаи Туркманистон бо ҳисоби калони 9-0, пирӯзӣ бар Узбекистон бо ҳисоби 4-0, бар Эрон 2-0 ва бар Афғонистон 6-0 имконият дод ки тими мо унвони қаҳрамониро ба даст оварад. чиз ҷолибаш он аст ки ҳамин ҳайате ки ҳоло мо дорем 21 тӯб ба дарвозаи ҳарифон зад ва ягон тӯб сар надод.
این اصلا نتیجه شاید رکوردی هم باشد میانی سینوسیل نورسان. دلیل قیاسف حالا در اکران های ما و شما مربی خیلی هم جوان یک مدت اگر خاطرتون باشد با عثمان توشف در تیم ملی فوتبال کشورمون باعث یاردمچی فعالیت میکرد. به هر صورت از تجربه مربیان خوب هم برخوردار است دلیل قیاسف و حالا ما با او و شاگردانش قرار میخواهیم در دیداری امروزه. و این نورسانی ما که الکی شهد پیروزی را چشیده بودند در چنین مسابقه سطح منطقه، حالا وظیفه دارند که امسال هم چنین نتیجه را تکرار کنند. اگر البته نتیجه رو تکرار کردن نتوانند، این تو یک اندازه میتواند نشان دهد که آنها رشد نمیکنند، ولی به هر صورت باید اثبات کنند آنها که رشد کرده ایستادند. ادامه حمله فوتبالبازان ما یک وضعیت خوبی گلزنی، اما اینجا دفاعگری دسته قرقیزستان فرصت نمیدهد و اسدبек مختومов بیلبوردگر متوجه میشویم با پرتوبی که از جانب حیدرشاه خدایدودов اجرا گردید، ولی در این لحظه حملگری ما چندان امکانات خوب رو استفاده برده نتوانست. حالا ضربه کنجی نوبتی از سوی فوتبالبازان تاجیکستان از کنار میدان باز هم بازیگذاری میکنند. موقعیت هست و حالا بیا توجه میکنیم دو بازیگری ما در میافتند با یک فوتبالبازی دسته قرقیزستان و میبایست ضربه اجرا کرده شود جانب دروازه. شاید کمی سراسیمه شدند. به هر صورت حمله ادامه میکند و تیر دروازه کمک می‌نماید. ضربه نوبتی، اما دروازه‌بان دسته قرقیزستان همین حالا ضربه رو برمیگرداند. داشته میگردد نقطه‌اش الکساندر شابکارین و ببینید چگونه ضربه خیلی هم زیبا از جانب حیدرشاه خدایدودов، اما ضربه او به تیر دروازه دسته قرقیزستان رسید. حالا در دوام 15 دقیقه رقابت بسیار فرصت های خوبی گلزنی به میان آمد. خدایدودов پرتوبی اوره با کنار چپ میدان، امکانیت خوبی ادامه دادن حمله سوی فوتبالبازان دسته تاجیکستان، ولی بازیگری کناری ما چندان خوب حمله رو انجام دادن نتوانست. این هم نیمو فیزدگری کنار پرویز بابو نظرов بود. و اصلا میانی بازیگران 17 ساله مسابقه تنها دو مرتبه برگزار شده بود، سال 2021 و امسال البته صورت گرفته بود. میانی بازیگران 17 ساله که مسابقه از 12 تا 16 مارت در همین میدان برگزار شد و با پیروزی ازبکستان جمع بست گردید. تیم نورسانی ما در زینه اخیر قرار گرفت، همون تیمی که اونجا بانوان بودند. معذرت میپرسم، بانوان 17 ساله مسابقه میانی بانوان 17 ساله برگزار شده بود در حصار. چنین مسابقه ها در منطقه امکان میدهد که تجربه دسته های منطقه هم برای شرکت در بازی های انتخابی جام آسیا مرحله نهایی باز هم بهتر و خوبتر شود. عموما دیگر منطقه های آسیا از جمله منطقه اقیانوس، منطقه جنوبی آسیا خیلی بر وقت چنین مسابقه ها رو راه اندازی کردند. خیلی بر وقت اسوسیاسیا یا اتحادیه فوتبالی اون منطقه تشکیل کرده شده بود و چنین مسابقه ها در تمام سن و سال برگزار کرده میشن. ولی خوشبختانه تا چند سال اخیر هم ببینید یعنی اتحادیه فوتبال آسیای مرکزی تشکیل کرده شد که عضو اون 6 کشور هستند، غیر از ازبکستان و قرقیزستان و تاجیکستان و ترکمنستان، همچنین افغانستان و ایران شامل این سازمان هستند. و سرول مسابقه در ازبکستان برگزار میشد و سالهای اخیر باشد میزبانی آن با تاجیکستان واگذار کرده شده است، زیرا همین سازمان را هم رهبران فدراسیون فوتبال کشور حالا راهبری میکنند که فکر میکنم ببینید با انتخاب شدن رهبر فدراسیون فوتبال تاجیکستان
сатҳу сифат ва ҳамчунин шумораи мусобиқаҳо хеле ва хеле зиёд шуд. Аслан мо қаблан мусобиқаҳоро хеле камтар медидем дар Ӯзбекистон баргузор мешуд, вале баъд аз соли 2019 мусобиқа куллан ранги дигар гирифт. албатта ин ҳам пеш аз ҳама хароҷоти зиёдро талаб мекунад ва ҳоло як имконияти хуб ва мо ҳоло шароитҳои майдоние дорем ки метавонем мизбонии чунин мусобиқаро дар сатҳи бонувони наврас, футболбозони наврас, футболбозони ҷавон мизбонӣ кунем. аммо дар сатҳи мунтахаб, яъне дастаҳои асосӣ имсол мусобиқа дар Ӯзбекистон баргузор шуд ва вазъияти бисёр хафнок дар назди дарвозаи мо хушбахтона дарвозабони дастаи наврасони Тоҷикистон Раҳимҷон Салимов бо маҳорати баландаш тӯбро дошта гирифт. ва ба кадом хотир сатҳи тимҳои, яъне мусобиқаи тимҳои миллӣ дар Ӯзбекистон, Қирғизистон баргузор шуд? ба хотири он ки онҷо майдонҳои табиӣ хеле зиёд ҳастанд, мувофиқ ба ҳамин хотир шояд солҳои оянда мо ҳам имкони мизбонӣ кардани чунин мусобиқаро пайдо кунем. сол мусобиқа дар сатҳи тимҳои миллӣ хеле хуб ҳам баргузор шуд. аслан тими асосӣ ва он шукӯҳ шаомати дигар дорад. партоби хеле баланд, имконият барои бозингарони дастаи мо ҳаст барои рафтан ба аксулҳамла, аммо як паси хато иҷро карда шуд. хуб, ҳамин ҳоло агар ба ҳайати дастаи наврасони Тоҷикистон таваҷҷӯҳ кунем, бинандаи азиз, месазад гуфт ки аз дастаи хатлон 3 нафар ба ҳайати тими наврасони Тоҷикистон ҷалб шуданд. аз бошгоҳи футболи истиқлол бошад наздики 6-7 нафар ба ҳайати дастаи наврасон ҷалб шуданд. аз бошгоҳи футболи равшан, албатта равшани шаҳри Кӯлоб 2 нафар ҷалб карда шуданд. аз мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорати олии варзишӣ ҳам қариб 4 нафар ба ҳайати дастаи наврасон ҷалб карда шуданд. аз дастаҳои орзу шаҳри нав, моҳир 1 нафари ҳамчунин исхата ва аз дастаҳои дигар дастаи наврасони суғд ҳам 2 нафар ҷалб карда шуданд. яъне бояд ҳамин гуна бошад. бозингарон аз гӯшаву канори мамлакат аз дастаҳои наврасон ҷалб карда шаванд, чунки пештар албатта чунин буд, вале ҳатман нақша он буд ки ҳамон бозингароне ки ҷалб мекарданд аз ҳар мактабҳои футбол, онҳо баъдан ба як даста ҷамъ карда мешуданд ва барои бозиҳои интихоби ҷоми Осиё ва марҳилаи ниҳоини мусобиқа тайёрӣ медиданд. ҳоло биед таваҷҷӯҳ мекунем ба зарбаи кунҷи навбатӣ аз сӯи футболбозони мо. аз канори чапи майдон Ҳайдаршо Худои Додов зарбаи кунҷиро иҷро мекунад. партоби хеле баланд, аммо имкони зарбазанӣ ҳаст ҳоло барои футболбозони мо. пас нест, албатта бояд пас ҳам иҷро карда шавад дар ин маврид, аммо чунин пас набуд. ҳоло як партоби дигар ба ҷаримагоҳи дастаи Қирғизистон. фурсати зарба задан бо сар вуҷуд дошт, аммо зарбаи задаи Муҳаммад Назриев рост ба дасти дарвозабон рафт. инак дақиқаи 22 ҳам наздик мешавад. имкониятҳои тими мо хеле ва хеле зиёд аст ва бояд аз ҳар яки он моҳирона истифода бурда шавад. ман вақтҳое ки дар футболи мо истифода набурдани лаҳзаҳои голзанӣ як проблемаи асосӣ шудааст. ҳоло биёд таваҷҷӯҳ мекунем боз ба ҳамлаи бозингарони дастаи Қирғизистон, вале хушбахтона Раҳимҷон Салимов тӯбро дошта мегирад. ва садаи мухлисон ҳам ба гӯш мерасад ки дар варзишгоҳ барои тарғиби дастаи наврасони Тоҷикистон омаданд. Давлатов, ҳоло капитани даста Ҳасанбеков, пас ба маркази майдон. имконияти идома додани ҳамла барои бозингарони мо вуҷуд дорад. имкони зарбазанӣ, вале зарбаро дарвозабони дастаи Қирғизистон бармегарданд. ин Давид Мақсудов буд ки аз масофаи дуртар зарбаро анҷом дод.
бубинед чӣ гуна бозигузорӣ аз сӯи футболбозони мо ва имкони боз ҳам тавассути пас идома додани ҳамла вуҷуд дошт, аммо зарба иҷро шуд. ҳоло боз як ҳамлаи дигар аз сӯи бозингарони қирғизистон, вазъияти бисёр хавфнок ва гол. андаке дарвозабони мо ба пеш баромад дар дақиқаи 23-ум ва ҳамин тавр тӯбро аз даруни дарвоза гирифт. ҳисоб кушода мешавад бинандаи азиз аз ҷониби бозингарони қирғизистон. Қайрат Канатов бозингари рақами 21 муаллифи гол шуд. ва бубинед то ҳамин лаҳзаҳо бозингарони мо агар надошта бошанд 5 фурсати хуби голзанӣ доштанд, шояд камтар. вале бозингарони қирғизистон танҳо як амалкар доштанд ки он ҳам бо бартараф кардани дарвозабон ҷамъбаст шуда. ин ҳамлаи дуюми онҳо буд, вале ҳамлаи дуюми онҳо бо гол анҷом меёбад. самаранокӣ дар истифода бурдани лаҳзаҳои голзанӣ аз сӯи бозингарони қирғизистон дида мешавад ва бозингарони мо фурсатҳоро хуб истифода бурда наметавонанд. албатта ман дар назар дорам зарбаҳое ки аз масофаи дур зада шуд ҷониби дарвозаи қирғизистон. бояд баъд аз ҳар дуни гол ангезаи иловагӣ гиранд футболбозони мо. боз ҳам паси хато ин дафъа аз ҷониби Парвиз Бобуназаров. партоби баланд. имконияти идома додани ҳамла ҳаст. ва зарба бо сар иҷро мешавад, вале дарвозабони дастаи қирғизистон тӯбро дошта мегирад. агар мо ба натиҷаҳои дастаи қирғизистон дар мусобиқаҳои ҷоми кафа таваҷҷӯҳ кунем, дарҳол мебинем ки зери бозингарони 21 солам дастаи қирғизистон дар мусобиқаи ҷоми кафа пирӯзӣ ба даст оварда буд. як замон ҳоло қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад, бояд зарбаи ҷаримавӣ дода шавад, вале ҳамин тавр ҳам мешавад. корти зард ба дифогар капитани дастаи қирғизистон Ишак Нажмиддинов нишон дода мешавад. исҳоқ Нажмиддинов аст, мазарат мепурсем. ва зарбаи ҷаримавӣ бисёр имконияти хуб барои футболбозони мо аст. партоби хеле баланд, вале бартараф мекунад дарвозабони дастаи қирғизистон. имконияти бисёр хуб буд. на дастаҳои қирғизистон бори ҳам дар ҷоми кафа муваффақ нашуданд. ягон маротиба. ман мазарат мепурсам. танҳо ва дар бисёри ҳолат тимҳои Эрон ва Ӯзбекистон ғалаба карданд ва дастаҳои мо ҳам дар ҷоми кафа натиҷое доранд. танҳо ана ҳамин наврасон унвони чемпиониро ба даст оварда буданд дар ҷоми кафа миёни бозингарони 14 сола соли гузашта. дигар ягон дастаи мо унвони чемпиониро дар ҷоми кафа ба даст наовардааст. хо футболбозони 15 бошад, хо 16, хо 17, хо 19, хо 21. ягон маротиба як дафъа дастаи 15 солаҳои мо соли 2021 дар финал аз ман зинаи дуюмро ишғол карда буданд дар мусобиқа. ҳоло зарбаи ҷаримавӣ навбати партоби хеле ҳам баланд ба ҷаримагоҳ фурсат буд. мо танҳо як нафар талош кард ва партоби Парвиз Бобуназаров аз майдон берун гардид. хуб, вақт аст бояд футболбозони мо ҳарчи бештар талош намоянд ки имконияти голзанӣ бештар анҷом диҳанд ва лаҳзаҳои хуби голзаниро самарнок истифода бубаранд.
Замияллоҳ Давлатов. Партоби дуру дарозию ва ин ҳам то як андоза таваккалкорона аст. Дубора футболбозони мо ба ҳамла мераванд. Ҳоло имконияти хуби ба ҳамла рафтан вуҷуд дорад. Як бора се бозингари мо ба ҳамла. Ҳоло Парвиз Бобоназаров озод аст, аммо чаро партоб ҷониби ӯ анҷом дода намешавад? Ин боз як мушкили дигари бозии дастаи наврасони мо Муҳаммад Назриев муваффақ шуда натавонист. бубинед, имкони хуби ба Парвиз Бобоназаров партоб кардан вуҷуд дорад. Ҳарчанд бозингари хати ҳамлаи мо ҳам дар ҷаримагоҳ бисёр шояд техникаи хуб ҳам нишон дод. бубинед, дар муқобили як-ду нафар бозингари Қирғизистон муваффақ шуд, аммо дар муқобили нафари сеюм муваффақ шуда натавонист Муҳаммад Назриев. ва агар ба бозингари рақами 8 ирсол мешуд тӯб, боз ҳам имконияти хуби голзанӣ ба миён меомад. имконияти навбатӣ барои футболбозони мо ва зарба зада мешавад. тӯб аз паҳлӯи дарвоза берун мегардад. ин дафъа чунин имконияти хуби голзаниро Асадбек Махтумов дошт. бозингари рақами 18. бетаваҷҷӯҳ мекунем чӣ гуна дифоъгари дастаи Қирғизистон иштибоҳ кард. бозингари рақами 18 мо аз ӯ гузашт ва баъдан зарба зад. аммо пас нест аз ҷониби бозингари мо дар лаҳзаҳои охирин. на танҳо аз ҷониби Махтумов ва аз сӯи футболбозони дигар ҳам паси охирин анҷом дода намешавад. ин маротибаи 20 мешавад ки Тоҷикистон мизбони мусобиқаҳои ҷоми каф аст. аз ҳама бештар бубинед мусобиқа дар моҳ баргузор шуда истодааст, баъдан дар Ӯзбекистон ва баъдан дар Қирғизистон. танҳо дар Қирғизистон ду маротиба мусобиқаи ҷоми кафа баргузор шуда буд. яке соли 2022 соли гузашта миёни бозингарони 19 сола оид ба футзал ва он ҳам моҳи феврал буд агар хато накунам. ва имсол баъдан ҳам Қирғизистон ҳам Ӯзбекистон якбора бозиҳои ҷоми кафа байни тимҳои асосиро мизбонӣ карданд. хуб, дар Ӯзбекистон ҳам солҳои пеш, солҳои 2016 ду маротиба бозиҳои ҷоми кафа баргузор шуда буд. баъдан солҳои 2018 се маротиба дар як сол. соли 2019 миёни бозингарони 15 солаи духтарона сурат гирифт ва соли 2023 яъне имсол миёни дастаҳои мунтахаби футзал баргузор шуд мусобиқа ва баъдан миёни дастаҳои футболи асосӣ. яъне бештар мусобиқа дар Тоҷикистон баргузор карда мешавад. дар Эрон ки як узви шояд аз ҳама фаъоли созмони футболи Осиёи марказӣ бошад ва яке аз кишварҳои пешрафтаи футбол дар қораи Осиё ҳам ҳаст, аммо боре ҳам чунин мусобиқаро мизбонӣ накардааст. идомаи ҳамла аз сӯи футболбозони Тоҷикистон, вале тӯбро аз даст медиҳем. андаки осеб мегирад Садриддин Сатторов ва довар бошад, бозиро боз медорад. фикр мекунам зарбаи ҷаримавӣ ба суди дастаи мо. Эрон ягон маротиба мизбонӣ накардааст, аммо аз ҳама бештар дар ин мусобиқаҳо ғалаба ба даст овардааст. онҳо умуман 13 маротиба чемпион шуданд, 11 маротиба соҳиби нишони ноқра гардиданд ва 1 маротиба соҳиби нишони биринҷӣ. баъдан дар синнаи дуюм тими Ӯзбекистон мешавад ки 12 маротиба онҳо чемпион шуданд, 10 маротиба медали ноқра гирифтанд ва 4 маротиба медали биринҷӣ. зарбаи ҷаримавӣ хеле ҳам баланд аз ҷониби Худоидодов иҷро шуд, анҷом шуд. дастаи мо дар зинаи сеюм аст. дар рӯйхати ба даст овардани унвонҳои қаҳрамонӣ ду маротиба дастаҳои мо чемпион шуданд. яке миёни бозингарони 14 сола ки ҳамин даста соли гузашта муваффақ шуда буд ва дигар бошад боз як маротибаи дигар, агар хато накунам, намедонам кадом сол буд, анихтараш дастаи мо унвони қаҳрамониро дар ин мусобиқа ба даст овардааст. анихтараш соли 2019 буд. миёни бозингарони 16 сола
که مسابقه در دوشنبه و حصار برگزار شد. یعنی فوتبالبازان 16 ساله و دسته ما عنوان چمپیون رو به دست آورد. تنها 2 مرتبه، 2 دفعه در یعنی صاحب مدال های نقره شدیم، 13 مرتبه صاحب مدال های برنجی. دسته افغانستان هم 1 مرتبه عنوان قهرمانی رو به دست آورده است. و اون هم سال 2017 هم، یعنی بازیگران 15 ساله و اونها 3 مرتبه زینه دیوم رو اشغال کردند. 3 مرتبه. این هم فکر میکنم برای این دسته نشاندادی خوب است. حالا فرصت برای بازیگران دسته ما، اما مختوموف با توپ رسیده نمیتواند. اندکی سرمربی دسته قرقیزستان شاید از بازی دست پرورانش چندان قانع نباشد. فشار از سوی بازیگران ما خیلی و خیلی زیاد است. البته فشار خوب است ولی باید زود جواب گفتن لازم است با گل بازیگران قرقیزستان. ببینید گاه تو از میانه میدان جانب دروازه ما میروند، ولی این میتواند خطرناک باشد. حمله بازیگران قرقیزستان پسی نادرست و بازیگران ما زود به عکس حمله میروند، اما باز هم پسی نادرست انجام داده می شود. حالا اسحاق نجمیدینов او بازیگزاری میکند با امیر اشونبеков، ولی توپ از میدان بیرون می شود. با تو بازیگران ما صدرالدین ستارов بود، حمایتگری کناری راستی دسته نورسانی تاجیکستان. پرتابی او از اوت بسیار خوب هم هست. اولا اسدبек مختومов پس به قفا و ارسال توپ از جانب ستارов بود. توپ از میدان بیرون می شود با یک رسش با بازیگر قرقیزستان و ضربه کنجی نوبتی به نفع بازیگران ما. از لحاظ ضربه های کنجی وضعیت های استانداردی فوتبالبازان ما برتری دارند، ولی باید یکی از این امکانیت‌ها خوب استفاده شود. به توجه میکنیم با ضربه کنجی این دفعه پرویز بابونظرов پرتاب رو راست به جریمه‌گاه ارسال میکند. امکانیت خوب بود اما ضربه از مسافه دور اجرا میشود. خب ضربه ها از مسافه دور زود زده میشوند، ولی بسیاری آنها دقیق نمیروند. این دفعه چون یک تشبوس رو داوید مقصودوف گرفت، ولی ضربهش بلندتر از دروازه از میدان بیرون شد. اینجا در مقابل بازیگری ما فکر میکنم قاعده بازی ویران شد. با اورنج ببینید کاپیتانی دسته قرقیزستان اسحاق نجمیدینov برای بازیگری دسته نورسانی تاجیکستان زد. حالا ادامه حمله از سوی فوتبالبازان ما، فوتبالبازان قرقیزستان معذرت. یک عملکرد خوب هم هست از کناری میدان و اینجا آرمانوف بود که حمله رو ادامه داد. حالا هم دسته او اناتور اسحاقov از کناری میدان تلاش میکند پرتاب به جریمه‌گاه دسته ما و خوشبختانه توپ بیرون کرده شد. باز یک کوشش دیگر باز هم از جانب ژان بولوت آرمانوف اجرا گردید.
دقیقه 38 بازی. ادامه حمله دسته قرقیزستان از کنار راست. پرتاب خیلی بلند. دروازه‌بان باید تلاش کند. بله موفق هم میشود. دروازه‌بان ما رحیمجان سلیمов. در دو بازی که دسته نورسان قرقیزستان در مقابل تیم‌های دیگر انجام داد، مقابل افغانستان و ازبکستان 5 تا به دروازه خود سر دادند و یگان گل نزده بودند. اینا که امروز گل درخواست خود را در مقابل دسته ما در بازی سیوم وارد دروازه کردند. افساید با قید گرفته می شود در حمله دسته قرقیزستان. توپ از میدان بیرون شد. دیر کرد کمی فوتبالبازی ما برای نگاه داشتن توپ در میدان. باز یک موج دیگری حمله، اما توپ رو داشته میگیرد دروازه‌بان رحیمجان سلیمov. 5 دقیقه دیگر باقی میماند بیننده عزیز تا پایان نیمه اولی بازی. باید هر چه زودتر موج حمله ها رو زیادتر کنن فوتبالبازان ما. اینجا یک خطا صورت میگیرد در مقابل بازیگر قرقیزستان و چنین حالت از جانب بازیگر کناری دسته ما انجام داده شد. عبدالقیوم فوزایلوف. خب ضربه جریمه‌ای بازیگر رقم 21 دسته قرقیزستان قیرت کناتوف مؤلف گل این دسته حالا پرتاب را انجام میدهد. ببینید ضربه جانب دروازه ما میرود ولی دروازه‌بان ما مهارت بلند نشان داد. اما در گل زده بازیگران دسته قرقیزستان او اندکی به پیش برآمده بود و این خاطر توپ از مسافت درست وارد دروازه گردید. حالا امکانیت برای فوتبالبازان ما، فرصت برای فوتبالبازی رقم 4 و این هم صدرالدین ستارov بود که میتوانست توپ رو با هم دسته هایش رساند، اما ناگهان با دفاعگر دسته قرقیزستان برخورد داشت و همینطور حمله رو خوب انجام داده نتوانست. بیاید بار دیگر لحظه تکرار رو میبینیم. بازیگزاری بسیار خوب از سوی فوتبالبازان ما، اندکی توپ رو از خود پیشتر سر داد صدرالدین ستارov. ضربه کنجی نوبتی نظریف، مهربان عادلزاده، باز هم نظریف. امکانیت برای فوتبالبازان ما، پرتاب و ضربه باید انجام شود اما کسی نیست. در داخل جریمه‌گاه هستند 2-3 نفر بازیگر اما با توپ نمیرسند. پرتابی دیگر کنار راست میدان حیدرشاه خدایدادov. امکانیت ضربه زنی با پای چپ از سوی وجود داشت و ضربه را زد. هرچند وریانت های دیگر وجود داشتند. بار دیگر متوجه میشویم محمد نظریف بهترین امکانیت گلزنی رو برای فوتبالبازان فراهم آورد. سن پرتاب حیدرشاه، ضربه حیدرشاه خدایدادov میتوانست خطرناک باشد اگر تو با بازیگری دسته قرقیزستان نمیرسید. دقیقه 43 بازی است بیننده عزیز. قسمی اول رقابت
0-1 бозингарони мо бохта истоданд бозиро. имконияти идома додани ҳамла аз канори рост ҳаст. ва зарбаи ҷаримавии навбатии ин дафъа аз канори чапи майдон. беҳтарин фурсат. Парвиз Бобуназаровро аз пои афтонид дифогари дастаи Қирғизистон Шаҳсултон Ҷумабоев. ҳоло ин имкониятро бояд футболбозони мо хуб истифода бурда тавонанд. биёед мебинем. партоби Бобуназаров ба ҷаримагоҳ ту берун карда шуд. боз як зарбаи дигар анҷом шуд. дарвозабони Қирғизистон ва ду бозингари мо дар назди дарвоза ин фурсатро ҳам хуб истифода бурда наметавонанд. Меҳрубон Одилзода ва як нафари дигар дар назди дарвоза ки буд? Бозингари рақами 15. Бубинед чӣ гуна вазъият, аммо онҳо зарбаро иҷро карда наметавонанд, махсусан Абдуқаюм Фузайлов. беҳтарин фурсати голзанӣ буд. гузариши бисёр хуби Муҳаммад Назриев. ду нафарро фиреб медиҳад. Назриев нафари сеюмро ҳам фиреб дод ва ҳоло зарбаи кунҷии навбатӣ дар сонияҳои охири нимаи аввали бозӣ. парвиз Бобуназаров. ин дафъа шумораи бозингарон дар ҷаримагоҳи дастаи Қирғизистон аз сӯи мо хеле зиёд аст. партоби баланд, имконияти навбатӣ барои футболбозони мо, вале боз ҳам бозингарон ба тӯб расида наметавонанд. Фузайлов чунин имкониятро дошт, агар хато накунам. бале бо сар зарба зад, аммо тӯб аз паҳлӯи дарвоза берун шуд. 2 дақиқа илова гардид. خیلی پرتوبی بلند و امکانیت خوبی ادامه دادن حمله وجود داشت برای بازیگران ما. این دفعه باید توپ از جانب حیدرشاه خلیلودوف راست به داخل جریمه‌گاه هوا داده شد. پرتاب او راست با جریمه‌گاه دسته قرقیزستان امکانیت خوبی ضربه زنی وجود دارد، ضربه زده میشود اما به نتیجه یک ضربه دیگر و توپ به بازیگران قرقیزستان برمیخورد. اینجا با سمیع الله دولتов فرصت داده نشد، او اشتباه کرد و اکنون عکس الحمله دسته قرقیزستان رو میبینیم. اما سمیع الله دولتов دوباره توانست توپ را گیرد از بازیگران قرقیزستان و حمله ما را آغاز بخشد. چند ثانیه دیگر باقی مانده است تا پایان نیمه اولی بازی. امکانیت ادامه دادن حمله هست. پس بسیار خوب، ضربه از مسافه دور و خطا. و همینطور صدای اشتکی داور از پایان نیمه اولی بازی درک میدهد. حساب 1-0 به فایده دسته قرقیزستان است. یگانه توپ به خیرات خاناتوف تعلق دارد و حالا بعد از تنفس ما بعد از نقطه‌اش 15 دقیقه برمیگردیم به نیمه دومی رقابت. با ما باشد.
بیننده عزیز و ارجمند برمیگردیم با قسم دوم. رقابت الکی شروع گردید. یک دقیقه الکی سپری می شود از آغاز قسم دوم بازی بین دسته های نورستان تاجیکستان و قرقیزستان. چطوری که گفتیم حساب 1-0 با فایده دسته قرقیزستان است و البته که در جریان قسم دوم فوتبالبازان نورستان تاجیکستان موظفند که یک نتیجه خوبی رو برای دسته نورستانی ما نشان دهند و توانند در بازی امروز ظفر یابند. در صورت پیروزی شانس ما باز هم برای موفق شدن در این مسابقه خیلی و خیلی بهتر می شود و یادآور می شویم که سال گذشته ما از همین هیئت عنوان چمپیون رو در جام کاف میان بازیگران 14 ساله به دست آوردند و این سال آنها باید باز هم برای مدال های طلایی مسابقه تلاش ورزند. خب بیاید بار دیگر شناس میشویم با هیئت دسته ها. هیئت هر دوی تیم در قسم اول که چون که بود قریب که به تغییر باقی مانده است و مربیان باز هم به فوتبالبازان اساسی توجه نمودند. خب سراول هیئت دسته مهمان رو برای شما معرفی میکنیم تیم قرقیزستان و حالا بیاید یک فرصت رو برای فوتبالبازان تاجیک میبینیم. امکانیت خوب هم هست اما مبارزه میبرن بازیگران قرقیزستان و این وضعیت رو رفع میکنن. خب هیئت دسته ما در بازی دسته قرقیزستان بیاید سراول هیئت دسته تاجیکستان رو معرفی میکنیم. دسته ما در بازی امروز هیئت تشکیلی است. رحیم جان سلیموف دروازه‌بان است. خب در خط دفاع مصطفی حسنبکوف، سمیالله دولتوف، صدرالدین ستارов و همچنین مهربان عادل زوده. در مرکز پرویز بابانظرов، حیدرشاه خدایدادov، عبدالقیوم فضایلov، اسدبек مختومов، دوید مقصودov و محمد نظریف. دلیل قیاسов سرمربی دسته نورستان تاجیکستان است. خب هیئت دسته قرقیزستان رو برایتون معرفی میکنیم. دروازه‌بان الکساندر شبکارین، حمایتگران اسحاق نجمیدینов، شاهسултон جمعبویف، اربول بوکردینов، تیلکمانت ظریفبеков، امیر اشونبекov، жанбулут ормонов، اربول خمچیبеков، کایرات канатов. مؤلف گل دسته قرقیزستان اینان خه، амантур исоқов و سرمربی این دسته ایگور نیکیتین است. حالا با توپ فوتبالبازان ما از مرکز میدان و میبینیم که یک حمله از جانب بازیگران ما صورت میگیرد. پس با بازیگر رقم 15 و از اینجا حمله با کنار چپ اومد. عبدالقیوم فضایلov خواست با بازیگر دیگر حیدرشاه خدایدادov پس بدهد اما پس خطا و همینطور حمله ما هم به نتیجه به پایان میرسه. هرچی زودتر فشار از جانب بازیگران ما زیاد کرده شد. اینجا قاعده بازی از سوی فوتبالبازی دسته قرقیزستان ویران کرده میشد. амантур исоқов و او خلال وارد کرد با دفاعگری دسته نورستان تاجیکستان. سمیالله دولتوف دوباره باشد. همین حالا توانست این لحظه را خیلی خوب مشاهده کند و سرمربی دسته قرقیزستان هم شاید از این چیز خیلی و خیلی نگران می باشد. دوستان عزیز از دست پرورش. خب اکنون اکسون حمله دسته قرقیزستان رو میبینیم. ما یک فرصت دادیم برای آنها. پس با کنار بسیار وضعیت خفناک برای دروازه‌بان ما می باشد ولی خوشبختانه دفاعگران این وضعیت رو
тавонистанд рафт кунанд ва имконияти дигар пайдо намоянд, вале ба тӯб расида наметавонад Назриев. хуб биёд мутаваҷҷӯҳ мешавем бозингари рақами 23 ин даста амантур исоқов талош кард. ҳоло боз як ҳамлаи дигар Қайрат Қанатов аз канори майдон ва капитани мо бисёр моҳирона аз назди пои ин футболист тӯбро гирифт ва ҳамларо акнун оғоз мекунад. партоби хеле баландиё ба канори рости майдон ва капитани дастаи Қирғизистон инҷо Нажмиддинов ин вазъиятро рафт кард. ҳоло довар иҷоза медиҳад барои ҳамла, аммо бенатиҷа. довари бозии имрӯза аз Туркманистон Арслан Гушанов аст. Палвонов аз худи Туркманистон ва Авазбек Абдулев аз Ӯзбекистон доварони канорӣ ҳастанд. Аскар Наҷафалиев аз ҷумҳурии Ӯзбекистон довари чаҳорум дар бозии имрӯза. зарбаи ҷаримавӣ будааст ба фоидаи дастаи Қирғизистон. ҳоло мебинем партоби хеле баланд. думаи ҳамлаи бозингарони мо аз канори чап ва Назриев фишор меоварад ба бозингари Қирғизистон ва ҳамин тавр як зарбаи кунҷии дигар дар бозии имрӯза. мо чӣ тавре ки гуфтем аз лиҳози зарбаҳои кунҷӣ бартари дастаи мо зиёд аст, аммо фурсатҳо аз ин гуна ҳолат ҳам истифода бурда намешаванд. партоб ба ҷаримагоҳ буд. думаи ҳамлаи бозингарони мо як ирсоли тӯб ва дарвозабони Қирғизистон дар ин ҳолат ба пеш баромаду ин вазъиятро рафт кард ва акнун тӯбро дошта мегирад. офсайд ҳам ба қайд гирифта мешавад дар ҳамлаи мо. боз як кӯшиши дигари футболбозони мо ин дафъа аз канори рост буд. аз иштибоҳи бозингарони дастаи Қирғизистон ҳам зуд истифода мебояд кард. ҳоло як фурсати бисёр хубро бозингарони мо пайдо мекунанд, пас нагузашт. ба ҳар сурат имконияти дигар вуҷуд дорад. ҳоло як гузариш аз канори рости майдон, вале тӯб аз майдон зада берун карда мешавад аз сӯи капитани дастаи Қирғизистон ва зарбаи кунҷии навбатӣ барои футболбозони Тоҷикистон. ин дафъа аз канори рости майдон. биёд мебинем партоби хеле ҳам баланд ба ҷаримагоҳ. танҳо як дифоъгар боқӣ мондааст ва зуд тӯбро ба дарвозабон бояд ирсол кунад. ҳамин тавр ҳам мешавад. дар маркази майдон андаке мавқеъ бозингарони Қирғизистон холӣ аст ва онҳо ҳамларо оғоз мекунанд тавассути Зарупбеков. вазъияти бисёр душвор барои дарвозабони мо ва ҳамин тавр гол. аммо довар ишора мекунад офсайд. хушбахтона инҷо эътирози сармураббии дастаи Қирғизистон. бале инҷо офсайд ҳаст. тӯб ба пои бозингари мо ҳам расид. шояд замони партобро ирсол кардан дар офсайд ҳисоб карда шуд. замоне ки аз ҷониби бозингари дастаи Қирғизистон аз марказ партоб ирсол гардид. вале сармураббии дастаи Қирғизистон ҳоло нигарон аст аз ин чиз.
زمانی که پرتاب ارسال شد واقعا هم بازیگری دسته قرقیزستان در افساید بود. حالا باز هم توپ رو به حریف هدیه میکنن فوتبالبازان ما. ادامه حمله است کنار چپ میدان بود. فرصت برای فوتبالبازان دسته تاجیکستان از مرکزی میدان. محمد نظریف پرتاب خیلی هم خوب به کنار راست. امکانیت ادامه دادن حمله هست برای بازیگران ما. یک موقعیت و تو به دست بازیگر قرقیزستان میرسد. داور با چی خلاصه میاد؟ نه، اینجا داور ضربه 11 متره نمیدهد. فوتبالبازان ما اعتراض میکنند که اینجا تو به دست بازیگر قرقیزستان رسیده است. ما لحظه تکرار رو منتظر میشویم. ضربه زده میشود. با دو دست بازیگری دست قرقیزستان رسید و چرا داور به این چیز متوجه نشد؟ بسیار جای متاسف هم است، ولی باید فوتبالبازان ما ادامه کنند و این چیز عموما متوجه نشوند و حمله خیش رو ادامه بدهند. ما بازیگران ما بیشتر میخوان مهارت انفرادی خود رو به نمایش گذارند. کارت زرد حالا به نیم محافظتگر دوید مقصودوف برای ویران کردن قاعده بازی. یک بار دیگر میبینیم اینجا خوبتر در نوار دیده میشود که توپ واقعا هم به دست بازیگری دسته قرقیزستان رسید، ولی داوری ترکمنستانی ضربه پنالتی نداد. حالا دو بازیگر عوض میشود. در حیاتی دسته ما دوید مقصودوف تحت رقم 20 ترک میدان میکند. به جای او فوتبالباز رقم 11 به میدان میآید ادریس давлатзода و همچنین بازیگر رقم 18 اسدبек مخدوموف ترک میدان میکند و با جای او فیروزجان شریپوف وارد میدان میشوند. دو تغییرات پیهم در هیئت دسته نورسان تاجیکستان. حالا ادامه حمله رو میبینیم از سوی فوتبالبازان ما. پرتاب نظریف، توپ در میدان است. اوت به نفع دسته بازیگران قرقیزستان. خب حالا بازیگرانی به میدان آمدن. فیروزجان شریپوف و ادریس давлатзода در موقع اون بازیگرانی که میدان رو ترک کردند هنرنمایی میکنند. پرتاب خیلی بلند و دروازه‌بان ما خیلی خوب به پیش برآمد. این وضعیت رو رفع کرده توانست. موج دیگری حمله ما از خط دفاع شروع می شود. ما از توسط بازی ادریس давлатзода ولی پس او هم خطا. عکس حمله دسته قرقیزستان و باید زود این وضعیت رفع کرده شود چون که خوف و خطر هم در جریمه‌گاه دسته ما زیادتر دیده می شود. معمولا اون بازیگرانی که از کرسی احتیاطی به میدان میآیند بازی را تقویت میدهند و باید فوتبالباز رقم 9 شریپوف و بازیگر رقم 11 давлатзода با دسته نورسان ما در دقیقه باقی مانده کمک نمایند. امکانیت ادامه دادن حمله هست از کنار راست میدان و ضربه کنجی اشاره می شود با فایده بازیگران ما. پرویز بابونظرов
партоби баландию. имконияти зарбазани вуҷуд дорад барои бозингари рақами 15 дастаи наврасони Тоҷикистон ва боз як вазъияти дигар, аммо аз ин гуна имкониятро хуб истифода бурда наметавонанд. Абдуқайюм Фузайлов сараввал бозингари рақами 15 метавонист беист зарба занад. бубинед чӣ гуна ӯ мавқеияти озод дошт, вале ба тӯб расида натавонист ин бозингар. баъдан зарба аз ҷониби Фирӯзҷон Шарипов иҷро шуд. ӯ ҳам зарбаашро ворди дарвозаи дастаи Қирғизистон карда натавонист. хеле зиёд ҳастанд имкониятҳои голзанӣ, махсусан дар қисми дуюм. вале аз чӣ бошад бозингарони мо аз чунин фурсатҳо хуб истифода намебаранд. дирӯз дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё аз ҳамин ҷиҳат маҳз дастаи Хуҷанд ба бохт рӯбарӯ шуд. дар футбол ҳатто дастаҳое ҳастанд ки бозӣ хуб нишон намедиҳанд, аз ҳариф як сару гардан поёнтар бозӣ мекунанд, яъне заифтар, аммо ғалаба мекунанд. имконияти идома додани ҳамла ҳаст. гузариш аз канори майдон, фурсати бисёр хуб. паси Давлатзода ба канор, идомаи ҳамлаи бозингарони мо аз канори рости майдон зарба зада мешавад, вале зарбаи хато. муваффақ нашуданд бозингарони мо барои идома додани ҳамла. пӯи чап бештар зарба мезанад футболбози рақами 12 дастаи мо Ҳайдаршо Худойдодов. ҷоқоидаи бозӣ дар муқобили ҳиматгар Самиаллоҳ Давлатов вайрон карда шуд ва корти зард ба бозингари дастаи Қирғизистон нишон дода мешавад барои вайрон кардани қоидаи бозӣ. мавҷи дигари ҳамла аз сӯи футболбозони мо, партов ба ҷаримагоҳ, аммо хато. маълум аст ки талоши футболбозони мо хеле ва хеле зиёдтар мешавад. онҳо бештар талош мекунанд барои идома додани ҳамла ва бояд ба қадри ҳар як фурсати ба миён оварда расанд. онҳо Фирӯз Шарипов, Аҳмад Шоев буд ки тӯбро аз аввал ба бозӣ даровард. хеле наздик ҳастанд бозингарони мо барои баробар кардани ҳисоби бозӣ. ман фикр мекунам натиҷаи мусовӣ ҳам моро набояд қонеъ кунад. имконияти номадони ҳамла ҳаст. пас ба канори майдон фурсат барои бозингарони мо. Давлатзода, аммо боз ҳам зарба баландтар меравад. намедонам дар тамринҳо ин бозингарон оё барои истифода бурдани вазъиятҳои голзанӣ дар дохили ҷаримагоҳ барои иҷро кардани зарбаҳо машқу тамрин карда буданд ё на? дар бозии имрӯза чӣ зарбае ки аз сӯи футболбозони мо зада шуд, он болотар аз дарвоза аз майдон берун мешавад. Абдулло Иброҳимзода ҳоло ба майдон меояд таҳти рақами 17 ва ӯ бозингари рақами 12-ро иваз мекунад. агар хато накунам Ҳайдаршо Худойдодов, бале, Ҳайдаршо Худойдодовро иваз кард. ин чорумин тағйирот дар ҳайати дастаи наврасони Тоҷикистон аст. خب دو تغییرات دیگر در ҳайати дастаи Қирғизистон мешавад. тағйиротҳои нахустин бозингари рақами 10 Амир Эшонбеков тарки майдон мекунад. ба ҷои бозингари рақами 8 Айдар Алтинбеков ворди майдон мешавад ва ба ҷои бозингари рақами 23 Амантур Исоқов ба майдон футболбози рақами 6 Сиамук
Содирбоев ворди майдон мегардад. Ду тағйироти пай ҳам дар ҳайати дастаи Қирғизистон. охирин бозиро Қирғизистон ҳам дар рӯзе ки тими мо бозӣ дошт бо Афғонистон анҷом дод. Қирғизистон аз Узбекистон мағлуб шуда буд бо ҳисоби 2-0 ва дар ҳамон рӯз мо Афғонистонро бо ҳисоби 3-1 мағлуб кардем. ҳар се голҳо дар қисми аввал зада шуданд. бале, ҳар се голҳо танҳо 2 гол дар қисми аввал, голи сеюм дар оғози қисми дуюм зада шуда буд. ҳоло бо ҳисоби 1-0 бозингарони мо бозиро бохта истоданд. бозам ба ин фишор бозингарони Қирғизистон то лаҳзаҳои охир метавонанд бароянд ё на, чун фишори футболбозони мо хеле зиёд аст. дақиқаи 67-уми бозӣ имконияти омодони ҳамла ҳаст аз канори рости майдон, аммо чӣ кор мекунад дар ҳамин лаҳза бозингари канори дастаи наврасони Тоҷикистон беҳтарин фурсатро ҳоло аз даст медиҳад. футболбози нав ба майдон омада Абдулло Иброҳимзода. Абдулло Иброҳимзода бозингари дастаи мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишии шаҳри Душанбе оид ба футбол аст. идомаи ҳамлаи бозингарони мо биё таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамлаи бозингарони Тоҷикистон ва боз як зарбаи кунҷи дигар бинандаи азиз аз сӯи футболбозони мо анҷом шуд ва ин ба зарбаи кунҷи оварда расонид. ва бисёр вазъияти хуби голзаниро истифода мебаранд футболбозони мо ва ҳамин тавр ҳисоб 1-1 мешавад. бинандаи азиз, зарбаи кунҷӣ ниҳоят натиҷаашро дод ва Парвиз Бобоназаров инак голи дуюми худро дар ин мусобиқа ба ҳадаф мерасонад. 1-1 ҳоло ҳисоб дар дақиқаи 69-уми рақобат баробар мешавад. мо болотар ҳамеша дар мавриди истифода набурдани вазъиятҳои голзанӣ мегуфтем. воқеан ҳам хеле ва хеле зиёд буд, махсусан иҷро кардани зарбаҳои кунҷӣ бенатиҷа анҷом меёфт. вале ҳоло бошад, як бозигузори хуби футболбозони мо боис бар он шуд ки бо паси анҷомдодаи бозингари рақами 6 футболбози мо ба задани гол даст ёбад Парвиз Бобоназаров, футболбози дастаи ҷавонони Истиқлол. ҳоло боз таваҷҷӯҳ ё худ ҳамлаи бозингарони мо буд, аммо зуд бозингарони Қирғизистон муваффақ шуданд, тӯбро гирифтанд, вале мавҷи дигари ҳамла идома мекунад, аммо чаро пас нест. мутаассифона ин гуна бозӣ аз дақиқаи аввали рақобат аз сӯи футболбозони мо зиёдтар мешавад. ҳамеша мехоҳанд аз масофаи дур зарба зананд, ҳамеша мехоҳанд худро нишон бидиҳанд, аммо бозӣ дастаҷамона камтар ба назар мерасад. ҳоло бозингари рақами 6 ки навак партоби головар анҷом дод, маҳз паси ӯ буд аз канор. ин ҳам нимуҳофизатгар Меҳрубон Нодилзода, вале ин дафъа агар пас медод
من فکر میکنم باز یک امکانیت خوبی گلزنی به میان می آمد. زیاد از 20 دقیقه دیگر ما امکان داریم برای موفق شدن در بازی دوم جام کاف میان فوتبالبازان نورس. امکانات هست برای بازیگران ما و این هایتی ما البته هایتی خیلی هم نورس هستند. اونها 15 سال دارن که ما گفتم سال گذشته در هایتی دسته 14 ساله ها موفق شدن. شاید بازیگرانی باشند که سن سالشون اندکی بلندتر هم باشد، ولی مقصد اساسی دسته اون است که پورا برای 2 سال که اونها اصلا 17 ساله میشوند اشتراک در جام آسیا است. با این خاطر من فکر میکنم اشتراک در این مسابقه خیلی خوب خواهد بود برای چنین سن سال، مخصوصا برای دسته نورسانی ما. ولی فکر میکنم دیگر دسته ها هم چنین بازیگران سن سال رو به اینجا آوردند. حالا بیاید به ضربه جریمه‌ای بازیگران دسته قرقیزستان توجه میکنیم. پرتاب خیلی بلند و خفناک برای دروازه‌بانی ما. خوشبختانه توپ از بالای دروازه از میدان بیرون می شود. دو تأخیرات در رایتی دسته قرقیزستان بیننده عزیز. حالا بیاید توجه میکنیم. خب بازیگر دقیقه پنجم هم ترک میدان میکند کاپیتان دسته اسحاق نجمیدینов و با جای منصور صدیقов وارد میدان میشود. این تغییرات چهارم است در هیئت دسته قرقیزستان. و حالا باز یک کوشش فوتبالبازان ما برابست انجام شد. گروه مخلصان فوتبال تاجیکستان در ورزشگاه حساب قرار دارند. آنها تشنه گل هستند، تشنه پیروزی دسته نورسانی ما در مقابل قرقیزستان. و ما میبینیم که چگونه بازیگران ما در خط حمایه هم استوار قرار میگیرند. خب منصور صدیقov که حالا با میدان آمد توپ را از اوت بازی می‌دارد. پرتاب خیلی بلندی با جریمه‌گاه زود دروازه‌بان و پیش میبراید. دروازه‌بان دسته ما رحیم جان سلیمov و خف و خطر را برطرف می‌سازد. امکانیتی خوبی ادامه دادن حمله برای فوتبالبازان ما وجود دارد. حالا ضربه ناصریف، امکانیتی گلزنی و گل. حساب 2-1. فوتبالبازان ما در دقیقه 74 موفق به گلزنی میشوند. بیننده عزیز 2-1 ادریس давлатзода بازیگر رقم 11 که چند لحظه پیشتر با میدان آمده بود از کرسی احتیاطی وارد میدان شد، حالا با زدن گل دست یافت. با حساب 2-1 حالا پیش صف میشوند بازیگران ما. خیلی امکانیت خوب، بازیگوزاری هم عالی انجام شد. فوتبالبازان ما از لحاظ فشار حریف را به تنگ آوردند. پرتاب خیلی خوب بود است از مرکز میدان. فیروزجان شریپov این کار را انجام داد. بعدا محمد نظریف بسیار یک ضربه خوب اجرا کرد. او در رقابت کتف به کتف با بازیگری دسته قرقیزستان موفق شد و بعدا خودی ادریس давлатзода با یک عملکرد خیلی خوبش توپ را به درون دروازه
равон кард ва ҳисобро 2-1 намуд. бозии бохта истодаро футболбозони мо ҳоло ба нафи худ анҷом доданд ва бозӣ баргаштанд. ва акнун на танҳо барои нигоҳ доштани ҳисоби бозӣ, балки барои боз афзун кардани ҳисоби бозӣ ва хафу хатари аз байн бурдани як голи дигар талош намоянд ва имконият надиҳанд ба футболбозони Қирғизистон. ман фикр мекунам ин масъулиятро ҳоло хуб дарк мекунанд шогирдони Далел Қаёсов. дақиқаи 76-уми бозӣ наздик мешаванд. як партоби дигар ба ҷаримагоҳи дастаи мо. бисёр вазъияти хавфнок. Идрис Давлатзода намегузарад ба бозингари Қирғизистон, вале бозингари Қирғизистон талош кард ки тӯбро соҳиб шавад. партоби хеле ҳам баланд. идомаи ҳамлаи бозингари мо Муҳаммад Назриев. мавқеат барои бозингари дигари мо. партоб анҷом мешавад. зарба ва гол. ҳисоб 3-1. ин ҳам Фирӯзҷон Шарипов. ду бозингаре ки дар қисми дуюм ба майдон омаданд, кулан бозии моро дигар карданд. бинандаи азиз, 3-1. ҳисоб 3-1. як бора дар 4-5 дақиқаи охир ва фикр мекунам шояд зиёдтар 3 тӯб задан ба дарвозаи дастаи Қирғизистон маънои онро дорад ки аз лиҳози ҷисмонӣ футболбозони мо нисбат ба ҳариф бартарӣ хеле зиёд доранд. аз дақиқаи аввал чунин фишороварӣ аз сӯи футболбозони мо дида мешуд, вале натиҷаашро мо дар охир дида истодаем. ба ҳадаф расонидани 3 тӯб ба дарвозаи дастаи Қирғизистон, мисли бозии гузашта бо Афғонистон ки мо аввалин шуда ҳисобро яъне гол сар додем ба дарвозаи худ, вале баъдан 3 гол задем. ҳоло ҳам ҳамин гуна ҳолат иттифоқ афтод. қариб буд хавотир шавем аз натиҷае ки бозингарони мо нишон дода истода буданд. ҳисоб 1-0 буд ба фоидаи футболбозони дастаи Қирғизистон, вале дар як чашм зад шогирдони Далел Қаёсов бозиро кулан дигар карданд ва махсусан бозингароне ки аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омаданд ҳоло муваффақ шуданд. албатта нақши ҳамаи бозингарон хуб аст, аммо бубинед таъхиротҳо чӣ гуна корашро медиҳад. дақиқаи 78-уми бозӣ 12 дақиқаи дигар то анҷоми вақти асосии бозӣ боқӣ мемонад ва футболбозони мо бо ҳисоби 3-1 бо тафовути 2 гол зиёдтар аз тими Қирғизистон пешсаф ҳастанд. ва агар дар бозии имрӯза дастаи наврасони мо пирӯзӣ ба даст оварад, ба садри аввали ҷадвал бармегардад. ба кадом хотир? ба хотири он ки мо фикр мекунам шумораи голҳои зада шудамон зиёд аст, аммо аз лиҳози голҳои сар дода шуда шояд қафо бошем, махсусан аз Узбекистон ки онҳо 1 гол сар доданд ва тими мо ҳамин ҳоло 2 гол. ҳоло поёни рақобат нест. ба ҳар сурат мо интизор дорем ки боз шумораи голҳои худро зиёдтар ҳам мекунанд футболбозони тоҷик. خب تغییر در از دسته قرقیزستان انجام می شود. بازیگر رقم 11 با میدان میاد بکتورغان موسویف و او فوتبالباز رقم 22 اینان خیرو ایواز کرد. باز یک تغییرات دیگر هم هست اگر خطا نکنم در هیئت دسته قرقیزستان. اونجا با میدان اومد بازیگر رقم 18 هم Амир Талантбеков ва ӯ Кайрат Канатов муаллифи ягона голи дастаи Қирғизистонро иваз кард. Инак 6 тағйирот сармураббии дастаи Қирғизистон ҳамин ҳоло анҷом дод. Ва мебинем тағйиротҳои дастаи Қирғизистон то ҳол натиҷа надода истоданд. имконияти идома додани ҳамла барои футболбозони Қирғизистон вуҷуд дорад, вале дарвозабони мо Раҳимҷон Салимов ба пеш баромад, зуд тӯбро дошта гирифт
фурсат ҳаст барои бозингарони мо. барои задани голи чаҳорум зарба зада мешавад, вале сад мегузоранд футболбозони дастаи Қирғизистон. хеле имконияти хуби голзанӣ боз вуҷуд дошт. аут ба нафи бозингарони Қирғизистон. фурсат барои футболбозони дастаи Тоҷикистон аз маркази майдон. боз як кӯшиши дигар метавонад як голи дигарро барои дастаи мо ҳадия кунад, чунки ҳоло маҳорати бозингарони мо маълумтар аст нисбат ба футболбозони қирғиз. идомаи ҳамла аз сӯи футболбозони мо. ҳоло як гузариши бисёр ҳам хуб аст канори майдон. Идрис Давлатзода партоби ба маркази майдон. мавқеат барои бозингари рақами 8 Парвиз Бобоназаров, муаллифи голи нахусти дастаи Тоҷикистон. пас ба канори рост имконияти идома додани ҳамла барои футболбозони мо вуҷуд дорад. як мавқеати дигар бояд зарба иҷро карда шавад ва аммо нафари аввал зарба зад ки дарвозабони дастаи Қирғизистон онро баргардонид. ин ҳам Фирӯзҷон Шарипов. аз қафои ӯ боз як бозингари дигар буд. яъне имконият барои дусе футболбози мо вуҷуд дошт ва варианти анҷомдодаи бозингари рақами 9 ҳам хуб буд, вале дарвозабони дастаи Қирғизистон маҳорати баландтар нишон дод ва ин зарбаро баргардонид. дақиқаи 83 бозӣ. хуб, зарбаи кунҷии навбатӣ барои футболбозони мо. як бозингари дастаи Қирғизистон ҳимоятгар Шоҳсултон Ҷумабоев осеб гирифтааст. хуб, зарбаи кунҷиро Парвиз Бобоназаров иҷро мекунад. партоби баландиу имконият барои футболбозони мо. як зарбаи дигар ва ин дафъа зарбаи Идрис Давлатзода хато рафт. бозингари рақами 11. фурсати хуби идома додани ҳамла ҳаст. тӯбро ба ҳариф намедиҳем дар нимаи майдони худ. пас ба қафо аз ҷониби бозингари рақами 10 Аҳмадҷон Шоев. анихташ ба дарвозабон буд. Фузайлов, Бобоназаров, партоби баланди Бобоназаров, имконияти навбатӣ ва чаро Фирӯзҷон Шарипов тӯбро аз болои сари дарвоза ворди дарвоза карда наметавонад. беҳтарин шонси голзанӣ. бубинед чӣ гуна партоби олӣ аз маркази майдон анҷом шуд. дифогари дастаи Қирғизистон иштибоҳ кард. инҷо партобро анҷом додааст, аммо рост ба дасти дарвозабон.
метавонист ҳатто дарвозабонро фиреб ҳам диҳад. боз мавҷи дигари ҳамла меҳрубон одилзода, Фузайлов, партоби хеле баланд, Идрис Давлатзода ва ӯ нагузошт ки тӯб аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун шавад. агар мутаваҷҷеҳ шуда бошед бинандаи азиз, дар тамоми сину сол, масалан дар тамоми сини соли наврасӣ, ҷавонӣ дастаҳои мо аз лиҳози ҷисмонӣ муқобили дилхоҳ ҳариф бартарӣ хеле хуб нишон медиҳанд. яъне ҷисман бозингарони мо хеле ва хеле хуб аст. сари тактика агар мураббиён боз хубтар кор кунанд, ҷиддитар кор кунанд, ман фикр мекунам дар минтақа дастаи мо дар сини соли 15, 16, 17, 19, 20 яке аз беҳтаринҳо хоҳад буд. чунки бубинед ва таърихи футболи кишвар махсусан дар 15-20 соли охир нишон дода истодааст ки мо дар сини соли наврасӣ, дар сини ҷавонӣ хеле хубтар ҳастем, аз дастаҳои пешсафи футболи қора ҳам камӣ надорем. аммо бо калон шудани сини сол ва роҳ ёфтан ба ҳайати тими асосӣ, яъне тими миллӣ, мушкилиҳои зиёд дар футболбозони мо дида мешавад. албатта онҷо рақобатпазирӣ хеле зиёд мешавад. таҳкурсиро бояд хубтар гузошт, махсусан аз футболи кӯдакону наврасон сар карда. чиро дар назар мегирад? машқҳои тактикӣ, сату сифати баланди машқҳо ва чанд соли охир мебинем ки умуман беҳтарин мактабҳои футболи мо дар майдонҳои суни машқу тамрин мекунанд ки шояд ин таъсири худро ҳам мерасонад. вале ба ҳар сурат боз шароитҳоеро беҳтар кардан дар кор, махсусан витамингардонии бозингарон дар сини наврасӣ, ин метавонад ҳамон натиҷаҳои худро баъд аз чанд сол ҳам бидиҳад. аз ин чиз ман фикр мекунам андаке костагӣ дар мо дида ҳам мешавад. вале мактабҳои футболи кишвар, мактабҳои футболи Тоҷикистон, мактабҳои футбол ки аслан баъзи онҳо захираҳои олимпия ҳастанд, ё он клубҳои футболи кишваре ки дастаи худро муассисаи давлатӣ ҳам карданд ва дастаи наврасон ҳам доранд, бояд сари ин масъала хеле ҷиддӣ талош кунанд, чунки воқеан футболи мо аз кӯдакону наврасон вобастагӣ хеле калон дорад. ҳоло солҳои охир пайваста дастаҳои наврасони мо, ҷавонони мо дар марҳилаи ниҳоии ҷоми осиё бозӣ мекунанд. акнун вақти он расидааст ки барои натиҷаҳо бояд талош кунем, қадам ба қадам пеш биравем. идомаи ҳамлаи бозингарони мо, фурсат ҳаст барои Назриев, ӯ фиреб медиҳад тамоми бозингарони Қирғизистонро, вале дертар пас медиҳад. шояд пас ҳам надод, тӯб ногаҳон ба пои бозингари дигар рафт. ве лаҳзаи такрорро мунтазир мешавем ки чӣ гуна Муҳаммад Назриев ки хеле техникаи баланд дорад, футболбози бисёр хуб аст, дар ин лаҳза дар ҷаримагоҳ бисёр хуб ҳам ҳунарнамоӣ карда тавонист. ва агар мутаваҷҷеҳ шуда бошед, Идрис Давлатзода дар як ҳолат дар офсайд ҳам буд. ин чиз ҳам дида мешавад. ва наздиканд футболбозони мо ба задани голи чаҳорум. ҳоло зарбаи кунҷӣ, партоби хеле баланд ва ҳисоб 4-1 бинандаи азиз. ва гуфтам ки агар мо голи чаҳорумро бизанем, боз ҳам барои беҳтар кардани таносуби тӯбҳои худ дар ҷадвали мусобиқа талош мекунем. ва фикр мекунам инҷо 7 гол ба қайд гирифта шудааст ҷониби бозингари дастаи Қирғизистон. биёед лаҳзаи такрорро хубтар мебинем. Жанбулут Ормонов, бале тӯб аз сӯи ӯ ворди дарвоза шуд ва ҳисоб 4-1 гардид. таваҷҷӯҳ мекунем, партоби хеле баланд, бале тӯб аз ҷониби нимуҳофизатгари дастаи Қирғизистон, Ҷанбулут Ормонов ворди дарвоза гардид ва ҳисоб 4-1 шуд ба нафи мо. хуб, ҳоло Парвиз Бобоназаров тарки майдон мекунад ба ҷои бозингари рақами 14. агар хато накунам вориди майдон шуд. ин ҳам Абдулло Шаропов. давар 4 дақиқа илова мекунад ба вақти асосии бозӣ. идомаи ҳамлаи бозингарони мо, фурсат ҳаст барои задани голи панҷум, ҳам наздик мешавад бозингарони мо. зарба бояд анҷом шавад ва аммо дертар
شاید برای خود موقعیت گرفت فوتبالبازی ما و بعداً ضربه رو اجرا کرد. خب حالا تناسبی گل‌های ما اکنون با 3 گلی که در بازی گذشته زدیم، 4 گلی که امروز زدیم، 7 شد، 7 بر 2. 7 گل زدیم، 2 گل سر دادیم. از دیگر حریفان حالا ما پیش گذاشتیم. افغانستان 6 گل زده است و 4 گل سر داده است. خب بازی دوری چهارم بیننده عزیز 2 روز پس برگزار میشد. روز 25 آگوست ایران با قرقیزستان بازی میکنند و ازبکستان با تاجیکستان. ادامه حمله بازیگران ما، فرصت هست برای بازیگران ما و ضربه خطا. ضربه رو همین حالا احمد شایف اجرا کرد. فوتبالبازی رقم 10 که در آغاز قسم دوم واخوری به میدان برآمده بود. خب بار دیگر متوجه میشه با اون امکانیتی که محمد نظریف داشت، اگر ضربه بر وقتتر زده میشد شاید موفق میگردید این بازیگر برای زدن گل، ولی موفق نشد. پسی گل آورد دارد اما امروز نظریف برای زدن گل موفق نگردید. عبدالقیوم فضایلов، Самиялов Давлатов, капитани даста Мустафа Асанбеков, пас ба канори майдон Садриддин Сатторов, гузариши бисёр хубию ва акнун ба ӯ кӯмак мекунанд бозигарони дигар. Мазрат Садриддин Сатторов дем Аҳмадҷон Шоев онҷо аст. аз маркази майдон партоби Абдуллоҳ Шаропов ба канори рост. ҳамлаи навбатии футболбозони мо идома мекунанд. бисёр фурсати хуб, вале тӯб ба дасти дарвозабон меравад. хуб ду бозии дигар доранд наврасони Тоҷикистон бо Ӯзбекистон 25 август ва 27 август бо дастаи Эрон. 27 август мусобиқа анҷом хоҳад ёфт ва албатта бо бозии Тоҷикистону Эрон ва албатта ду бозии оянда барои дастаи наврасони мо ҳал кунанда хоҳад буд барои гирифтани зинаи аввали мусобиқа дар ҷоми кафа байни бозигарони навраси 17 сола. хуб ҳоло дар қатори нишонзанҳо албатта бозигари мо Парвиз Бобоназаров ба зинаи дуюм баромад ҳамроҳ бо футболбози Афғонистон Соҳил Сарварӣ ва ҳамчунин бозигари дигари мо Муҳаммад Назриев. агар Муҳаммад Назриев имрӯз гол мезад, ҳоло дар баробари футболбози Ӯзбекистон Нурбек Сарсенбоев барои ҷоизаи нишонзани беҳтарини мусобиқа талош мекард. бисёр имкониятҳои хуб дошт Муҳаммад Назриев. Идрис Давлатзода аз маркази майдон бисёр хуб бозӣ кард. фурсат барои футболбозони мо ҳаст. ва ҳаминтар садои иштаки довар аз поёни рақобати дастаҳои наврасони Тоҷикистон ва Қирғизистон дарак медиҳад. бо ҳисоби 4-1 футболбозони мо ғалаба ба даст оварданд бо голҳои задаи Парвиз Бобоназаров, Идрис Давлатзода ва Фирӯзҷон Шарипов ва ҳамчунин як автоголи бозигари дастаи Қирғизистон Жанбулут Ормонов. дастаи мо дар бозии дуюми худ дар ҷоми кафа байни бозигарони 17 сола ғалаба ба даст меоварад ва ҳаминтар бо 6 имтиёз ба садри аввали ҷадвали мусобиқа роҳ меёбад. дастаҳои Тоҷикистон, Афғонистон, Ӯзбекистон 6 имтиёзӣ доранд ва акнун рӯзи 25 август бозиҳои даври сеюм баргузор даври чаҳорум баргузор хоҳанд шуд. хуб бобо холмурзода будам ки ин бозиро мустақиман барои шумо бо ҷамъи ҳамкоронамо шарҳу тавзеҳ додем ва мунтазир мешавем бозиҳои даври чаҳоруми рақобатҳои ҷоми кафа 2023 байни бозигарони наврасо. то гузоришҳои навбатӣ сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.